алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, беҳад миннатдорам ки бисёр занг мезанем, менависед оиди кор дар атомӣ. ҳамада албатта сразу ҷавоб дода намешавад, ба навбат ҳар як шумо да ҷавоб додистем. Касоне ки мехоҳед дар командаи ман кор кунед дар атомӣ ҳамроҳи ман, рақамом дар рӯи экранай, и рақамҳои гурӯҳи кори монай, шумо метавонед бинависед, мо шуморо регистратсия мекунем, якҷоя кор мекунем. чӣ хеле ки медонед дар атомӣ дар як моҳ 6 бор шумо пул мегиред, 4 бор ойлик мегиред, 2 бор премия. оиди корш ҳаматон аллакай аз ёд медонед. агар ки хоҳем тезтар пеш равен, марҳамат ба командаи мо худмо шуморо ёрдам мекунем, мефаҳмонем кора, қинигарӣ надора, расходи зиёд надора, вале маоши зиёд дора. марҳамат ба командаи мо. духтарако нигоҳ кунед, ана ин нафарро мумкин ки шумо бишносешон аллакай. инҳо аллакай дар атомӣ муваффақ шудагиянд ва ойликҳошон 200-300 ҳазор доллара дар як моҳ. ана ӯзбекистон ма рафта будам бо хӯрӣ, ана миноам омада буданд. ана инҷа дар духтаракои ӯзбекистон аллакай фаъолона кор кардесиянд. шумоам метавонед ки айҳози будроед дар атомӣ кор кунед. худо хоҳа дар оянда беҳад фоидаи нағз мебинед. рақамҳои мо дар рӯи экран, оиди кор бинависед. дӯстони азиз, ана миради дести нозу неъмати рӯи дунё. И торта духтаракоде болош крем дошт. И торт ранги маззу тофтесаям. ай аркадина халидам. ден рождени маша буд. 201 сомон. як галат тордои буркадеста будам, ба консультант гуфт ки гуфт ки вишнёвия, короче, дилчи хай гуфтагмон. вишнёви далалара хай гуфта кишмон рафт. ба гирифтем шад 201 сомонӣ шуд. 201 сомонӣ да торт мехаридам. айовар овардим ша ҳеҷ кадам ҳаққу нашуд. торт якам қавазми будай, ваёш будай, олучош будай. и хеле афташ ужастик набуд. крем дошт, кремош биромада рафта овшида, ина шоколадош рехта да берун да болои кат мондианша. аёдшон биромада бигиран сар офтоб зада. бо ма дилам сӯхт. гуфтам я 201 сум харидаме. саҳар қати овардам, инак хурдани атборуч наҷои ба мазаша. торти шоколад да хонимо қадус намедорам. лекин ман чӣ ба сарам то хурдира гирифтам. агани ман нежни гирифтани будам, наполеон гирифтани будам. колора аҷуга исфандиё рафтам. подписчико ира машада падарка ҳамсинфош овардия. ҳамсинфои азиз беҳад миннат дорем. укроба наз медида. гӯй чира наз мебини? укроба наз мебини? ой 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 дӯстони азиз. ассалому алейкум дӯстони азиз, мо дар автобусем. чӣ кар нестадаи автобус? субсуршреме агар субсуршреме кштама наврӯза дӯстай пешакиш маҳками хушрӯ. мо ирӯз рафтестем овози женский день. мамаша дилафрӯз салқине ҳастай ки автобус. ту чӣ хеле кардасти? ман тара нишон надодиста. ана навски автобус салқинда успед кардем. лекин мо корвон намефурем, барои ки маша купальник надорам. купальника гум кадай. мусулманский купальник мегирӣ? закрити купальник харидания. офис фаромарза рои кардагӣ. ана тамошобинои азиз, тарафи офис омадам. машада як купальник харидем. хайрат қимат набуда. 140 сомон. охарӣ рафтан. ма биём боро як каса бояд роӣ кунем. тамошобино мошин мара харидиян. ахир чӣ бурдиянаш? як кас нависта мечтад кадасти хосият ҳох бо чи агалне мечтад кадастам. вай мегам ку нияти нек ними давлат. лекин ман любители тойота нестам. ана чи хай худо хоҳам мебинем. ман сахт кор кунам агар ҳамин атомӣ да қати тозон. як сол пас ман бояд уже ҳечида нуждатса накунам. дӯстони азиз, ва иҳе ака пурпушатона кашидем.
باید دیوانتون بیاریم خوره به اکا جون ده همجا همین خونه نیوین دیگه. این بچه رو بر وقت روی کدم که کدام به سری برش بیا نه دیوان ده یوم با کراسفکشو بکشیده. آنا میخواد دوستانی عزیز شفنری ما خولش دسته ای بار برای که برامون برده هستیان. ترکو اینا یک کس 6 آدم رجیستراسیا کرده در شرکت توزون. اینا مو قدر چیز گرفته. این نبارو یکم بار اومده بودن به حد زور بودن. این سریاش ده صفاتش دیگه خیلی ترک بود. از این نمودش اومده گه. ایش نکی زور بود با درجهش کتابچه داشتک. کتابچه نداره؟ اینا کتابچه داشتک. وش کمتر دیگه خیلی. بعدن اینا گرفته بودن اول پارچه چیزای زور بسیار بودن ده. بعد уже ما قطعی شرکت کار کردیم ایش بارو ایجا. آنم خیلی دوستانی عزیز شما میتونید در توزون رجیستراسیا شوه یا بار یا چی میخرین. مقصد یک کورچه یا گونچی دو کس رجیستراسیا میکنه 300 سمتون میبیاد دلش آدماتون بار میخره شما زینا با زینا برو میرید. Проблема بود جون نیست شکاف نیست دو تا چیزی به شکاف گرفته женский день برای امیر тамошобино гудако бозӣ дора хаёҷа ҷои занакӯа ин женский день ай ба ҳамин хотир усра нишон надодастам ана ҳама гудак чудак хурсан илафу бра ҷаҷои майдакӯ ма ҳамин шезлонда шиштам тамошокунӣ омадам ходи иҷа дӯстои азиз ана 80 сомония барои одамои калон ману маша 80 сум дилафрӯз 40 сум итаво 200 сум 4 соат обозӣ мекунӣ тамом арамха душанбеда беҳад қиматай обозӣ кардам вақтишда як озираи вай буд пеши чида қарибии эде қарибии вай да варзоб да карочи озира буд амҷо 5 сум медоди мошин қадиме дуромади чанд соат обозӣ мекарди ва ози кули душанбе шидаам қимате аст ки духтаро мороженое дельфин беҳад ба маза ранги мороженое пештарае ай мороженое мерведам ба маза тофтаса ё ма гишнаем ё чӣ мана медону анам ха дӯстони азиз беҳад одам бисёр мо тамом уже хона меравем